салому алайкум дӯстони азиз. ҳар субҳ ростига бо як хурсандӣ вориди масҷиди деҳа шуда дари онро мекушояму бо як дари умед, бо як меҳру муҳаббат барои нигоҳубини дарахтон ва об додани онҳо машғул мешаванд. ростӣ аз шуғл варзидан ба ин кор хеле худро бароҳат ва озод ҳис мекунам. чун вақте ки мо кӯдак будем, падар ва модари мо ки рӯбучин ва тозагии масҷиди деҳаро дар уҳда доштанд, ҳамчун анъана то ба ҳол мо низ ин корро давом дода истодаем ва барои ободонӣ ва барои тозагӣ ва рӯбучин намудан ва нигоҳубини дарахтон машғул ҳастем. ростӣ худам низ дӯст медорам зебоиро бо як шавқ, бо як завқи зиёд ҳар рӯз қариб 1-2 соат вақти худро дар тозаву обчакорӣ ва машғул ба корҳои масҷид мешавам. ростӣ сари ду андеша ҳар рӯз ҳаракат мекунам ба як шавқи зиёд вориди масҷид гардам. ин ҳам бошад якум, мо бандагон хатокорем, сари ҳар як қадам ба хатогӣ ва камбудиҳо роҳ медиҳем. ҳаракат мекунем ки то масҷид, яъне ки хонаи худоро тозаву озода ва зебо бигардонам ва худованд низ авфи ин хатову гуноҳҳои мо намуда зиндагии моро низ зебову гуворо бигардонад. дуввумин ин ки заррае бошад бо ин хизматҳо тавонам рӯҳи падар ва модари худро шод бигардонам, ки онҳо то охири умр дар тоза ва рӯбучину нигоҳубини масҷид машғул буданд. дар баробари он ки ба об додани дарахтон машғулам, ҳаракат мекунам дар даромадгоҳи масҷид ва саҳни он гулҳои гуногун шинондан ва ҳатто райҳону он гиёҳҳои хушбӯйро ки дар омадани замон ба кас ҳаловат бахшад, ба ин чиз машғулам. ва инчунин дар баробари об додан ҳар рӯз ки дар назди мутолиаи Қуръон дар масҷид як ҳузуру ҳаловати ба худ хос дорад. бинобар ин кӯшиш мекунам вақт ёфта зиёдтар дар масҷид, на танҳо дар масҷиди деҳа, ҳатто дар масҷидҳои панҷвақтае ки дар куҷое бошад, баъди адои намоз ба мутолиаи Қуръон машғул шавам. баъд аз он ҳаракат мекунам 2 ракат намоз гузошта шукргузорӣ аз тинҷию осоиштагии давлату миллати азизамон намоям ва ҳар субҳу шом даст ба дуо мебардорам худованд моро аз зумраи он нафароне бигардонад саҳмгузор дар тамоми ободию пешравии миллати тоҷик ва берун аз он бигардонад. худованд дар куҷое ки мардуми тоҷик набошад пуштибон ва нигаҳбон буда сарфарозу машҳури олам бигардонад. рӯзи саиди ҷумъа ба ҳаматон муборак.